сеҳру ҷоду ба воситаи карта ва ҳар гуна ашёҳои карахт. ошкори фолбинҳои навбатӣ дар пойтахт ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров вилояти Суғд. Хаста ягон шаҳрванде ба воситаи ҳамин мисол фолбинӣ як мушкилоташонро ҳал карда бошад. Инро лекин намедонам. Ман онҳоро кӯшиш мекунам аз ҷангу ҷанҷол, аз роҳи бад огоҳ дорам, нигоҳ кунам. Бемории касалӣ. Чӣ нависта гияст? Дуо навистам. Кадом дуо? Дуои навистам. Ила вали бад бошад кад, зиёнаш бошад, буром добрват кунем. Холед биёбиён чӣ? Ҳамеша маяша мехин. Шти хонда наметонам. бемасъулиятии волидон ва чапдастии ноболиғон дар ноҳияи Хуросон. ҷузъиёти садамаи автобус дар бозори Корвон. шарҳин ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори Вазорати Корҳои Дохилӣ. дар толори суди вилояти Суғд мурофиаи судӣ нисбати як нафар сокини ноҳияи мазкур ки барои содир кардани ҷиноятҳои одамкушӣ ва роҳзанӣ боздошт гардида буд ба анҷом расид. ҳамкоронамон аз рафти мурофиаи судӣ гузориш медиҳанд. сокини 40-солаи ҷамоати деҳоти исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Муҳаммадҷон Ҷураев ки дар содир намудани ҷиноятҳои одамкушӣ ва роҳзанӣ айбдор дониста мешуд, бо ҳукми суд ба муҳлати 20 сол аз озодӣ маҳрум гашт. маҷмӯи ҷиноятҳои дараҷаи хавфнокиаш махсусан вазнин санаи 20 октябри соли 2020 дар суруғаи зисти судшаванда ҷамоати деҳоти исфисор кӯчаи Муҳаммад Ҳусейнов ҳавлии рақами 5 содир шудааст. ӯ дар ҳолати мастӣ рафиқи он замон 32-солаи худро бо истифода аз олоти табар ба ҳалокат расонида либосҳои дар тандоштаи ӯро тасарруф мекунад. дар суди вилояти Суғд кирдори содирнамудаи судшаванда Ҷураев Муҳаммадҷон Юнусович соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамоати деҳоти Исфисорро ки барои содир намудани ҷинояти одамкушӣ ва роҳзанӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд, баҳои ҳуқуқӣ доданд. тавре дар рафти мурофиаи судӣ ки санаи 6 январ баргузор гашт таъкид рафт, судшаванда Ҷураев санаи 21 октябри соли 2020 тахминан соати 17 дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар ҷамоати Исфисор кӯчаи Муҳаммад Ҳусейнов ҳавлии рақами 5 рафиқи он замон 32-солаи худ Юнусов Рустам Акбаровичро бо истифода аз олоти табар зада ба ҳалокат ва шиму пояфзол ё хиронро тасарруф намудааст. дар меҳвари содиршавии ҷиноят маблағи пулӣ гардиш мехӯрад. ҳарду иштирокчии ҳодиса шуғли мардикорӣ дошта бо ҳам шинос мебошанд. тибқи нишондоди Ҷураев тахминан як моҳ пештар аз рӯзи ҳодиса онҳо дар ҳамин манзили истиқоматӣ шабро рӯз карда аз ҳисоби фурӯхтани оҳанпора соҳибхона Муҳаммад Ҷураев 650 сомонӣ ба даст меорад ва ҷиҳати оростани дастархон барои харидории маҳсулот ба мағоза меравад. баъди бозгашт воқиф мешавад ки меҳмонаш 600 сомонӣ маблағи пинҳонкардаи ӯро тасарруф карда аз манзили истиқоматӣ берун рафтааст. бо ҳамин онҳо баъди гузашти як моҳ ба ҳам вохӯрданд ва ҳангоми маблағи тасарруфшударо талаб кардан Рустам Юнусов ин ҳолатро инкор менамояд. суҳбати такрории онҳо дар бораи пули гумшуда дар манзили истиқоматии Ҷураев сурат гирифтааст ки мехост маблағро рӯёнад. вақте ки соҳибхона таҳдид мешунавад бо мақсади ситонидани маблағи пулӣ ва гирифтани интиқом нақшаи куштор ва роҳзаниро кашида бо истифода аз табар ҳангоми хоб будан рафиқи худ Рустам Юнусовро ба сару рӯяш зада ба ҳалокат мерасонад. кирдори Муҳаммадҷон Ҷураев дар суди вилояти Суғд баррасӣ гардида дар асоси далелҳои тафтишоти пешакӣ гунаҳкор будани ӯ исбот ёфт. аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо бо рӯи қисман замъ кардани ҷазоҳо ба Ҷураев Муҳаммадҷон Юнусович ҷазои ниҳоӣ маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 20 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳи дорои низоми сахт таъин карда шавад. имрӯзҳо далелҳои бо ҷурми нашадҷалобӣ ва интиқоли ин маводи заҳрогин дастгир шудани баъзе аз нафарони манфиатҷӯ ба чашм расад ҳам, лекин боз ҳастанд нафароне ки ба хотири дарёфти маблағи бедардумиён ба чунин кирдори ҷинояткорона даст мезананд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда як далели ғайриқонунӣ нигоҳ доштани воситаи нашъатдорро ошкор намуданд. гумонбаршуда Шералӣ Уронов соли таваллудаш 1978 сокини шаҳри Ҳисор наздики 1 килограмм воситаи нашадори метафетамин кристаллро дар махфигоҳи махсус дар манзили истиқоматиаш нигоҳ медоштааст.
дар рафти тафтиш маълум гардид ки гумонбаршуда мубталои нашамандӣ буда ин миқдори воситаи нашадорро аз як нафар дӯсташ ки айни ҳол дар қайди ҳаёт нест дастрас кардааст. маврид ба зикр аст ки дар замони имрӯза шахсоне побанди ин зуҳуроти номатлуб мегарданд ки рӯҳан иродаи заиф дошта тафаккури амиқу дақиқ надоранд. шахси нашаманд бо умеди оне ки гӯё баъди истеъмоли маводи нашаовар ҳамаи мушкилотҳояш ҳал шуда ғаму дардро фаромӯш мекарда бошад, аммо баръакс баъди истеъмоли маводи нашадор баъди як лаҳза хушҳолии кӯтоҳмуддат яку якбора ғаму андӯҳ, беҳолию нооромӣ ва беморию хавфи марг инсони нашамандро интизор аст. вобаста ба ин ҳолат нисбати Шералӣ Уронов парвандаи ҷиноятӣ бозгардида тафтишот идома дорад. гумонбароне ки худихтиёрӣ ба мақомот ҳозир мешаванд нисбати онҳо ҷазои сабуктаре татбиқ мегардад. ҷустуҷӯшаванда Содиқ Амадбеков сокини 37 солаи шаҳри Хоруғ ки яке аз саркардагони ҷинояти авбошӣ дар моҳи сентябри соли 2021 ба ҳисоб мерафт, ихтиёран ба мақомоти корҳои дохилӣ ҳозир шудааст. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи ҳамкорони мо дар ин хусус. 19 сентябри соли 2021 пас аз хотимаи мусобиқаи футбол байни дастаҳои маҳаллаҳои Гулакенг ва Хоруғи болои шаҳри Хоруғ дар майдончаи варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 байни шаҳрвандон Содиқ Амадбеков соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳри мазкур ва Фирӯз Саидиброҳимов соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи кӯчаи Шириншоҳ Шоҳтемури шаҳри Номбурда муноқиша рух медиҳад. дар натиҷа Содиқ Амадбеков сокинони маҳаллаи Хоруғи болоро дар гирди худ ҷамъ оварда ин ҷавонони аз ахлоқу одоб дур ва авбоштабиат бо мақсади қасос гирифтан нақшаи корбаробаркунӣ бо гурӯҳи дигар яъне гурӯҳи Гулакенгро мекашанд. баъдан ҳарду гурӯҳ бо истифода аз ҳар гуна олот аз ҷумла санг мусаллаҳ мешаванд ва якдигарро лату кӯб намуда ба тарафи ҳамдигар сангпартоӣ менамоянд ки дар натиҷа 14 нафар аз сокинони осоиштаи шаҳри Хоруғ ва иштирокчиёни ин гурӯҳи ҷиноятӣ аз зарби сангҳои партофтаи ин нафарон ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. дар натиҷаи ин ҷинояти авбошона ва зарарҳои ҷисмонӣ бардоштани сокинон ҳамзамон ба ташкилотҳои давлатӣ низ зарарҳои моддӣ расонида шудааст. аз ҷумла 20 адад тирезаҳои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 шикаста ба муассисаи мазкур зарари калони иқтисодӣ расониданд. илова бар ин шишаҳои манзилҳои истиқоматии сокинони шаҳри Хоруғ Ҳамроева Наргиз, Қадамова Маҳина, Танзина Хайримамадова, Эраҷ Ниёзмаҳмадов, Хуршедамоҳ Меҳробшоев, Аминшоҳ Мусатов, Собдавлат Гулаёзова ва Муслима Мамадаёзова аз зарбаи сангборони ин гурӯҳ шикаста ба онҳо низ зарари махсусан калони иқтисодӣ расониданд. ҳамзамон аз ин ҳаракатҳои авбошона ин гурӯҳҳо 4 адад тирезаҳои филиали рақами 66 бонки Амонатбанк, 5 адад тирезаҳои бинои варзишгоҳи марказӣ ва шишаи дари даромадгоҳи бинои бозрасии давлатии автомобилӣ шикаста зарари калони моддӣ расониданд. илова бар ин дар кӯчаи марказии шаҳри Хоруғ ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт монеагӣ эҷод менамоянд ва ҳаракати воситаҳои нақлиётро муддати 1 соат манъ карда якчанд нақлиётҳои шаҳрвандон низ зарари техникӣ бардоштанд. баъди тамом шудани футбол байни ману Фирӯзи аз Гулакин нофаҳмӣ шуд. ҳамунҷа мо ҷанг кардем. уже сразу талпа ҷамъ шуд. ҳамунҷа ҳам аз тарафи бачаҳои Балхоруғ ва ҳам аз тарафи бачаҳои Гулакин ҳамунҷа занозанӣ сар шуд дуруни майдон. санг қати заданд. мо биромадем ай майдонча. ҳамунҷа тирезаҳои мактаба шикастанд. оҳиста оҳиста қафо рафтем. гурӯҳ уже зиёдтар ҷамъ шуд. қариб 300 нафар. ҷанга сар шуд то роҳи асосӣ давом кард қариб 1 соат. дар натиҷа тирезаҳои мардума шикастанд. ҳамун раҳ маҳкам шуд. мошино ҳамунҷа монданд. тирезаҳои мошино ҳам шикастанд. тирезаи Амонатбонк шикаст. бо чанд тани дигар ҳам аз тарафи бачаҳои Балхоруғ ва ҳам аз тарафи бачаҳои Гулакин ҷароҳати ҷисмонии вазнин бардошта бо оҳиста қафо рафтем. ҳамунҷа ба кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳам ба постгоҳ санг расид, ба кормандон санг расид ва вақте ки мақомотҳои қудратӣ ҳозир шуданд мо пароканда шудем. баъд фаҳмидем ки нисбати мо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд ва мо дар кофтакоф қарор доштем.
صادق امدبеков ки яке аз саркардагони ин ҷинояти авбошона ба ҳисоб меравад ва дар кофткои ҷиноятӣ қарор дошт, худаш ихтиёран ба мақомоти корҳои дохилӣ ҳозир шуда аз мақомоти милитсия хостааст нисбаташ ҷазои сабуктар пешбинӣ намоянд. сабаб дар чӣ буд ки шумо ба мақомотҳои қудратии шаҳри хорӯғ муроҷиат накардаду маҳз ба вазорати корҳои дохилии шаҳри душанбе омада муроҷиат кардед? сабабаш дар он буд ки дар Бадахшон гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ таъсираш нисбати мо бисёр зиёд аст. барои ҳамин хостем ки қазияи худро дар шаҳри Душанбе бигӯем ки то ба мо кӯмак кунанд. маврид ба зикр аст ки чунин муноқишаҳои гурӯҳӣ шаҳодати аз таълиму тарбият дур мондан ва дар замири худ парваридани эҳсоси кинаву адоват ва якдигарбадбинӣ дар байни ҷавонон гардида на танҳо боиси халалдор гардидани муносибатҳои ҷамъиятӣ, ҳамзамон ба маҳалгарроӣ ва дигар омилҳои баде чун парокандагӣ ва душманӣ оварда мерасонад. дар охир ёдрас менамоем ки Содиқ Амадбеков қаблан низ тибқи талаботи моддаи 212 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне вайрон кардани қоидаи ҳаракати роҳ ки боиси марг гардидааст, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шуда дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба озодӣ баромадааст. даврони ҷавонӣ беҳтарин айёми зиндагии инсоният аст, вале на ҳамеша дар ин синну сол одамон, алалхусус ҷавонон ба қадри ҳаёт, ширинӣ ва лаҳзаҳои хушу зебои зиндагӣ мерасанд. як нафар ҷавон аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи Рӯдакӣ барои содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир гардидааст. ин нафар Муҳаммад Юсуф Аҳмадхонов соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи деҳаи роҳатии ноҳияи мазкур аст. гумонбаршуда бегоҳии 1 январи соли 2022 ғайриқонунӣ вориди манзили истиқоматии шаҳрванд Кароматулло Мирзоев сокини ноҳияи Рӯдакӣ гардида аз он ҷо 9000 сомонӣ ва 4 адад нишонҳои сарисинагиро тасарруф кардааст. дар асоси моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба кирдори содирнамудаи гумонбар парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. ба тасвиб расидани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, вазифа ва ӯҳдадориҳои волидонро дар ҷомеа боз ҳам бештар менамояд. мутаассифона нодида гирифтани қонуни мазкур боиси ба роҳи бад рафтани наврасон мегардад. милитсия дар ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон 2 нафар ноболиғро барои чапдастӣ боздошт намудааст. боздоштгардидагон аз хунукназарии волидон истифода бурда манзилҳои истиқоматии ҳамсояҳои худро ҳадафи дуздӣ қарор дода маблағҳои онҳоро тасарруф карданд. дуздӣ амали ноҷавонмардона буда нафароне ки ба ин кирдори зишт даст доранд барои ҳамеша назди ҷомеа сархаму рӯи дафтари ҳаёташон доғи нангинро боқӣ хоҳанд гузошт. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Хӯросон чанд нафар аз сокинони ноҳияи мазкур бо ариза муроҷиат намуданд ки шахсони номаълум бо тариқи пинҳонӣ аз хонаҳои истиқоматиашон маблағҳои пулӣ ва ашёҳои арзишнокашонро тасарруф намуданд. зимнӣ ба роҳ мондани чораҳои фавриву ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия 2 нафар аз ноболиғон соли таваллудашон 2006 сокинони ҷамоати деҳоти Қизилқалъаи ноҳияи мазкур ҳамчун гумонбар дастгир карда шуданд ки зарари расонидаашон ба шаҳрвандон 20,000 сомониро ташкил медиҳад. ҳолати ба миён омада баёнгари он аст ки баъзе аз падару модарон муассисаҳои таълимӣ дар таълиму тарбияи фарзандон диққати ҷиддӣ намедиҳанд. ҳеҷ як амали хилофи қонун беҷавобгарӣ намонда парда аз рӯи ҳама гуна ҷиноят бардошта хоҳад шуд. дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Хӯросон нисбати гумонбарон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии яки ноҳияи Шоҳмансур як далели машғул гардидан ба сеҳру ҷоду ва фолбиниро ошкор намуданд. шаҳрванд Барчимо Муродова сокини шаҳри Душанбе дар манзили истиқоматиаш ба сеҳргарӣ ва фолбинӣ машғул гардидааст. чунин ҳолат низ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд аз ҷониби кормандони милитсия муайян карда шудааст. кормандони мо аз шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд гузориш медиҳанд. далелҳо кам нестанд. нафароне ки аз бедонишии илмҳои ҷамъиятию динии шаҳрвандон сӯистифода карда танҳо ба хотири манфиати молии худ бо усулҳои фиребандаи беасос дар байни як гурӯҳи муайяни ҷомеа худро ё домуло, сеҳрбарори мушкилкушо ва ё фолбин муаррифӣ карда безаҳмат аз ин гумроҳии баъзи шаҳрвандон рӯзгори хонаводагии хешро пеш мебаранд. аҳли ҷомеа аз фаъолияти фиребандаи тоифаи зикршуда тариқи воситаҳои ахбори омма ба хусус шабакаҳои телевизионӣ хуб огаҳанд.
اما متاسفانه برای ایده از شهروندان خرافات بالاتر از معرفت انسانی است. کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی یکی نویشو منصور با مشاهده‌های اپراتیوی خود توانستند فعالیت مردم فریبانه که دقیقاً خرافات پرستی است آشکار سازند. شهروند مراد و برگیما ستارون ساکن کوچه طغرل خانه 36 که در اصل دانش جمعیتی و دینی ندارد از اصول خرافات پرستی با استفاده کارت تقدیر کارافتادگان را به قول آینده بینی می‌کرده است. بعد هسته یکم شهرونده که شما یکم بول دیده باشید نه با واسطه همین بولبینی مقصد که ویا مشکلاتشون حل کرده باشید. این را نمیدانم. من آنها را کوشش میکنم از جنگ و جنجال از راه بد آگاه دارم نگاه کنم. پستم بیماری کسلی. مقصد از منظور چنین نوارها این حسابات از نتیجه فعالیت خدمتی کارمندان مقامات نیست، بلکه به این وسیله با پیشنهاد دلایل‌های مذکور شهروندان را هشدار می‌سازیم پیش از آنکه به فریب و ضرر چنین شخصان قلاب دچار نگردند خوب بدانند که خوشبختی و سلامتی برای کامیابی هیچ شخص بجز خود او به دیگری وابسته نیست. از تجربه و معلومات به دست آمده آشکار گردید که وضع اجتماعی و اولیوی چنین فالبین‌ها خود ناگوار بوده، پس این طایفه مردم فریب چگونه می‌توانند در حل مشکلات دیگری کمک رسانند؟ машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбиниру қонунҳои амалкунанда манъ намояд ҳам боз содиркунандагони чунин кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ аз худ дарак медиҳанд ки бо ваъдаи таъсиррасонӣ ба сарнавишт кушоиши кор ҳифзу ҳимоя аз чашми бад ҳасуду кина силаву қайтарма ва дигару дигар хизматрасониҳои пулакӣ шеваи фаъолияти онҳост. коркарди ахбороти оперативӣ ба нозирони минтақавии милитсияи шӯъбачаи минтақавии милитсия дар ҷамоати деҳоти ёвай шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров даст дод то ин ки ҳамин гуна фаъолияти ғайриқонунии шаҳрванд халилова гавҳар рустамовна соли таваллудаш 1957 сокини ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи бобоҷон ғафуровро ошкор ва нисбати охирон дар асоси талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ машғул шуданд ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ протокол тартиб диҳанд. чӣ хусусият дорад тухм болош ба навистед шумо? Кинакадам патто. اینجا عکس‌های آدم‌ها دیده می‌شود. اینو یکم بار اومدگی شویشان رسیدند بدست همینه kinakada garonda mani mazşo ne gufte mekhalako. چی نوشته که اصلا؟ دو نوشتم. کدام دو؟ دویی وی نوشتم این ولی بعد باشد کار زیانش باشد برام دو برات بتر نوشتم. چی دو اصلا؟ ها؟ خانت که ابو بیان چی نوشته؟ همه خیلی ویاش همه خیلی. شکل خونده نمیتونه. شما خودم همه افتادم برای کنیسی. چی نوشتم دیگه منه؟ سوقو حسود نوشتم که ورد نوشتم زیانش باشد نوشتم. و خود از خود خط میبیاد می یا که دیده خودش میبیاد؟ номбурда ҳарчанд маълумоти динӣ надорад ба баровардани кина ва барқарор сохтани муносибатҳои оиладорӣ бо роҳи дуохонӣ дар манзили истиқоматиаш машғул шуда дар ашёҳое ба мисли тухм ҳар гуна навиштаҷоти номаълумеро дарҷ менамояд ки худаш аз мазмуну маънии он бехабар аст. ҳарчанд қаблан нисбати гавҳар халилова барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ нозирони минтақавӣ протокол тартиб дода ӯро ҷиҳати худдорӣ кардан аз амали ғайриқонунӣ огоҳ намуда бошанд ҳам баъди гузашти чанд муддат санаи 8 январи соли ҷорӣ даҳ задан ба ҳуқуқвайронкуниро идома додааст. من خودم کنه میکنم خودم کنه کده کسال میشم سانه هم میکنم سبک شده درست میشم من میراسی نسبی گفته کردم آوچم то он даме ки баъзе аз шаҳрвандон бо такя ба ақидаҳои хурофотӣ ва аз рӯи гумроҳии куркурона бовар карда аз хизматрасониҳои фолбину мушкилкушо истифода мебаранд, аз байн бурдани чунин зуҳуроти номатлуб номумкин боқӣ мемонад. 8 январи соли 2022 тахминан соатҳои 12:35 ронандаи автобуси тамғаи акия аломати қайди давлатиаш 9973 ТТ09 Мирдонов Шӯҳрат соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб ки дар хатсайри 18 шаҳри Душанбе ба мусофиркашонӣ машғул буд ҳангоми ҳаракат бо кӯчаи Қосимови пойтахт аз тарафи кӯчаи Фирдавсӣ ба самти кӯчаи Неъмат Қарабоев дар вақти ворид шуданд ба сероҳаи бозори Корвон аз сабаби истеъмоли барзиёди доровории баралгин аз таъсири дороворӣ аз ҳуш рафта аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти муқобили роҳ баромадааст.
سپس به автомашини тамғаи хундай Solaris تحت اداره راننده لطفالوی بهروز برخورده، بعدا به автомашини тамғаи Opel Vectra تحت اداره راننده کلوکوف امرولو برخورده باز حرکتش را ادامه داده، به автомашини тамғаи Toyota Prado راننده‌اش سعیدوف رحیم برخورده باز حرکتش را دوام داده، به автомашини тамғаи Opel Astra تحت اداره راننده ایسیوف دلشاد که این автомашини با راه خود حرکت داشتند برخورده است. در این وقت مسافر автомашини مذکور شهروند حسن و شبنم ساکن شهر دوشنبه که در قسمت پیش автомашین در جای مسافر نشسته بود از автомашین خواهش فرآمدن کرده، از سبب برخورد به این автомашین هنگام فرآمدن زیر چرخ اتوبوس مذکور مانده پخش می شود که متاسفانه به هلاکت رسیده است. وابسته به حالت مذکور پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد.